ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. имрӯза квартираи мо дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Гулпарвар. Дута рақам мондем. И тараф рақами ватсапи соҳибмулк, и тараф барои реклама кардан. Хона, замин, мошин чизе боша мо реклама мекунем. Рафта видеонавориш мекунем ёки худтороӣ кунем. ин хона бошад дар Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулпарвар, духонагаи 56 квадрат метр. доми 4 этаж, хона дар якум этаж қарор дорад. обсвет пасяни ҳуҷҷату 100% ҳастай, баня ва ҳуҷҷатхонааш ҷудо кардагӣ, мактаб наздикишта, масҷид, аптека, бозори Корвон наздикишта хона бошад. бо тамоми чизу чорааш саволо карда мешавад. маълумоти бештар занг занед. хона ремонти замонавӣ чихел мебинед бо кирпичи пухта сохта шудагӣ. доми 4 этажа дар якум этаж хона қарор дорад. квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. маълумоти бештар дар рақамҳои дасти WhatsApp метавонед занг занед. ремонтора чихел мебинед, нигоҳ кунед хонара, фасон кардагӣ, ба нархи худ арзанда. нархи хона ҳам аз дигар нарху наву бениҳоят фарқи калон дорад дӯстон. ба кадоми шумо харидори аниқ ҳастен? рақамҳои WhatsAppшон, рақамҳои дастӣ ҳарчанд мегзорем дар экран, дар аввал, дар охири навор. барои реклама ҳам номери худмо мемонем. чизе боша мо реклама карда фурӯш намегзорем. дар YouTube, дар TikTok, Instagram ҳаракат карда ба шумо дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда без ягон посредник, без риэлтор кори шуморо бо сифати бо дараҷаи олӣ, баланд видеонавор карда фурӯшта гузорем дӯстон. навори мо дар якта лайк монед, дар канали мо подписатсия кунед. ҳамин канали хонатаҷа барои шумо кушодагӣ ҳастай. чизе боша роӣ кунед ёки рафта худмо навориш мекунед. оиди хона бошад, маълумоти пураша аз соҳибмулк дастрас кунед. лайкҳоро монед ва подписатсия фаромӯш накунед. дӯстон азиз, навораи пешина, навораи баъдинаи моро тамошо кунед. ҳастай хонаҳое ки мисол савдо шудагӣ нестай, мақсад соҳиббоша наёфтагӣ нестанд. оиди онҳоам метавонед дар омада тамошо карда маълумоти бештарша бигиред. зинда бошед. боқӣ дар амони худо. зиндаву сарбаланд бошед.